Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, мехоҳам комбахтора имрӯза наворда нишон диҳам. Инами хел сангои фасони новинка задагиай. Дидед комбахто ҳамаш нав аднатони бисёр меписидан. Комбахтои аднатони марҳамат падбаланди хушрӯан. Нархи ино 550 сомон дона дай оптимда бо арзон мешава. Ина то охири навора тамошо кунед. Иҷа да комбахтои арзон бисёрай. Нигоҳ кунед. Ина сирхиш, мана ин астай, мана кабут астай, каседа ки дар корай. Кабути хушрӯи видеода камакак сафедча омадестай, вале дар асл аз наздик беҳад рангиш хушрӯбака. Инаи савзша бубинен, чӣ хел ранги зур. Хулас 500. Бонувони зебо, оё медонед ки ширкати Атоми як мицеллярная вода дора, як ова ки намхе кабутак дора ки шумо вақте вая истифода мебаред, пусти рӯтон сафед мешава. Дигар шумо загаргирӣ салон намеравед, доғи рӯтонда ҷудогона крем намехаред. Намхе сафедтон мекуна. Марҳамат, каседа дар кор боша, доставка ҳастай. Анами хоҳараки ма кор мекуна дар ширкати Атоми, и корейская компанияя. Шумо да доставка мекунан. Марҳамат, чи дар Тоҷикистон, чи дар Россия. Инчунин дар ин ширкат намхе зубной паста ҳастай ки дандона сафед мекуна. Дар 12 рӯз гӯё ки шумо рафтед стоматологда дандонотона сафед карден. Инчунин барои кӯдако фоида дора. Дандоное ки сиёҳ шидагай ҳавая нест мекуна, сафед мешава дандоношон. Духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат, кор кунед. Коргарам қабул мекунанд, маоши хуб мегиред. Иҷа харид намекунед шумо фақат командатона ба қувват мекунед. Дар 6 моҳ баъд як маротиба метавонед харидорӣ кунед. маҳсулоташон ҳамаш зурай. Ма дар дигар видеоам бо маълумот метиҳам. бовар кунед бисёр касалиҳо да бисёр проблемаҳои мода, проблемае ки барои мисол саломатии мо дахл дора, ҳаминода ё крему маҳлулу дору ҳама чи доранд. ина хоҳари мара бинед чихе оюлик мегирад. ҳар 2 ҳафтада оюлик мегиранд ино. Марҳамат, хоҳишмандон нависен, бо пура мефаҳмад. 50 сомон як либосшай донада. ана озима шумода бо дигар намудошам нишон метиҳам. Иноям ҳамин нархи ҳамияй. Ана иноям 550 сомон донадай. Диден чихе хушрӯча. Зардаш тамоман фасони бад. Мана хоҳишмандо метавонед аз анами падбаландо дархост кунед. Комбахтои хушрӯ. Мана розвиш ҳастай. Диде? Барои арӯсако бисёр мепурсанд. Мана нархи нағзай 550 сомон барои ин намуд комбахт. Беҳад хушрӯанай пеш. Мана доставка дорем. марҳамат, метавонед дархост кунед, доставка мекунем. ана ин намудош боша арзонай. ана ин намудош боша 320 сомон. мана чихе хушрӯчан иёям. ё ки сангаш камтаракай назар ба дигарош. Мана 10 та ранг дорад. То анам коричневӣ мебинен. ино ҳамаш 320 сомона. ана янамуд дига нишон метам 380. бор ҳозир новинкаяй, ам хеле нарх дора. шояд ояндада арзон шава, шояд баръакс бо қимат шава. хулас нигоҳ кунед чихе фасонакан. ҳамаш комбахтои новинка. метавонед дархост кунед, доставка доре. мана бинед чанд ранг дора. рангои фасон. хеле буд навори комбахт надоштаем. духтарако бисёр хоҳиш мекарданд ки барои арӯсако бояд гирем ва чунин навор пешниҳоди шумо гашт. духтаро инаиё 320 сомон якдонаи, лекин мондагия якта ай якта инаи лавдоманӣ. ино қимат буданд. мана метавонед дархост кунед. ин лавдоманиай. ана духтарако 450 сомон. марҳамат, 450 сомонӣ метавонед ки дархост кунед. беҳад фасони хушрӯ. аҷоибак вишивкадоро. ҷада бо дигар намудошам ҳастай. намиё ҳамаш новинка. мана гили новинка бо анаи хушрӯ нигоҳ кунед. воимай бад 450. диден ино чанд сомон? тамошобинони азиз, аз ин се намуд, се нарх омадагиай. озима ҳамаша нишон метиҳам шумода. инами намудаш 700 сомонай. ис ай ҳама қиматаш ҳозир инамиҷада 700 сомонай. ваяй
балхи тозая. Айна сангоша бинен чӣ хушрӯа, ина рангошон. Ҳозир бо арзонтаршам иам нархама. Ина нигоҳ кунед. И нусхаи сангшам хеле 700 сомара. Ана инамуд 700 сомаш бо дига хеле ранг вайш нусхаи сангш. Бисёри бад хушрӯа нарусако марҳамат дархост кунед. Ҳозир бо ман арзонтаракошам шумода нишон метиҳам. Ана баъд ина ино нигоҳ кунед. Инаи 500 сомон. Диден иам балх дозадаге балхи димсорда мисол чанд ранг дора. Диден ана ин боша резинка дозадагиай и боша 450 мана бори наваяк ояндада шояд арзон шава шояд қимат шава иша ҳичи гуфта наметавонам. Хулас духтарако ин буд навори имрӯзаи мо аз материалҳои янамхе фасони комбахтӣ метавонед дархост кунед. Доставка дорем. Боқӣ саломат бошед. Хайр то наворҳои оянда.